ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар қитъа 1. Дарвозаи Кӯлоб мана охири тангенои рақами 1 мешавад. Ахи медроем, немхемием, немҷа қитъа 1 мешавад дар ин пушт. Роҳи ресторани Тоҳир, яъне Озодӣ. Дар ин тараф бошад боғи Хуталон, мактаби президентӣ, бозори марказӣ ва автовокзал. Бародарои гиромӣ, назди хона имрӯза дар қарор дорем. Хона имрӯза мана ҳамин аст. Дарвозаи асосӣ дорад. Роҳи омадаи мо. Марҳамат, дӯстони гиромӣ, гирди ҳавлӣ пурра маҳкам кардагӣ аст. Мана хонаи имрӯзаи мо масоаташ ҳамагӣ 8 сотиқай. Нахи гирдиш маҳкам 8 сотиқ. Дар инҷа дарахтҳои мевадиҳанда дорад. Дар дохил 5 дархона бо ошхона аст. Мана нависи хишту кардагӣ, ҷои нишаст. Дар ин фасли тобистон мешинем, роҳат мекунем. Ва боз дарвозаи асосӣ дорад. Таъмирша нав тамом кардагиам. ва дар инҷа бошад ҳамому ҳоҷатхона. Дохили хонаҳоро нишонтон метавам. Марҳамат, бародарои гиромӣ, дар инҷа ошхона аст. Мана ошхона ҳами абоёра поёнашон кам-кам хестагӣ. Як киле хат мегирем, киле мекунем мешавад. Тирезаҳош пластикӣ. роҳи хона якташ. Мана ба инҷа ҳам роҳ дорад бародаро. Ман аз ҳаминҷа шурӯъ мекунам. Мана дар омадем. Нигоҳ кунем бародарои гиромӣ. Якум хона, дуюм хона, сеюм хона, чорум ва панҷум хона. Ин роҳ бошад ба пушти хона меравад. Як роҳи алоҳида айбари хона мебиред, ҳамин метавонед ки ба ҳавлӣ биред. роҳҳои бисёр дорад. Дар ҳолати меҳмон доштан дар хона беҳад хуб аст. меҳмоно алоҳида барои худшон мераванд, хонадор бошад алоҳида барои худаш. Ман аз ҳамин хона шурӯъ мекунем. Якум хона, таъмирашон ҳамин гуна аст. Немихел бародаро абои гирифтагӣ аст. полан ҳамаи хонаҳо бачо. Инаш дуюм хона. Тирезаҳоша гуфтем ки пластикӣ. Инаш ҳаст дуюм хона. Ина роҳ қатӣ мерем. Мана инаш мешавад сеюм хонаи мо. сеюм хона аст. ва боз ин бошад мешавад чаҳорум хона. 4 хона бо ошхона дар як сохтмон. Беҳад нағзе бародаро. Проекти хона ҳама чиз нағзе. ҳаминҷара. Мана ин роҳ чӣ хеле гуфтем ба чӣ мебарояд? Аз ин бари хона мебарояд. нигоҳ кунед. ина ҳавлӣ. ва инаш бошад ана ҳамин мешавад панҷум хонаи мо. нархи хонаи имрӯза 395 000 сомонӣ буд. 380 000 сомонӣ. 15 000 сомонӣ арзонаш кардем. рақамҳои соҳибмулк ҳаст, занг занед, муомила кунед. камтарак арзон мешавад. бародарои гиромӣ, ба мошин иваз намешавад. агар ягон хонаи сексия дошта бошен, иваз мешавад. ҳамин масъалада биен муроҷиат кунед, иваз мешавад. ба нақлиёт иваз намешавад. 50% шабат то 50% шабат и хеле ҳам намешавад. саломат сарбаланд бошед. барои реклама рақамҳои агентстворо мемонед.